салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 16-17 мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозанд. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. дӯстони азиз, яка мошини фурӯшимои ВАЗ 2110 мебошад ки соли барори 6-2003, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мотор инжектор 4 фарсутка, коробка механик, соли 2003, краска родной худаш документ дорад. қарор дорад ин мошин дар рашт. нархи мошин 7600 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 48000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. дуюм мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 22000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 138000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯшимои Opel Vectra S мебошад ки соли барори 6-2002, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст яксола ҳуҷҷат, газзадидагӣ нест, мошини якдаст ходовой кор дорад, минус мекунем бисёр арзон намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 245000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳуҷҷат надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 13000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 82000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯшимои Mercedes-Benz E-Class мебошад ки соли барори 6-2000, объёми мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 295000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли барори 6993, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Истаравшан. нархи мошин 24000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 151000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯшимои Daewoo Tico мебошад ки соли барори 6996, объёми мотор 0.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин камбудӣ надорад. яксола ҳуҷҷат, мотор, коробка 100%, баллонҳо 80%. қарор дорад ин мошин дар Турсунзода. нархи мошин 5500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 34000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамошкашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. танировка 3 моҳ, солона 9 моҳ, 4 баллон нав, гази Евро 4,
کنسنر یک خریدار انیق زنگ بزنه با مصلحت میکنیم. قرار دارد این ماشین در گیسر نرخ ماشین 36500 سومانی به روبل وزیره گردانیم 229000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس در روی اکران ما و شما. نه ماشین فروشی کیا ریا می باشد که سال برای 16000 ابیون موتور 1.4 سوزش وریش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 26000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 163000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даҳа мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2003 объем мотор 2.4 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш автомат растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст американка 4 баллони нав коробка мотор 100% ҳуҷҷатҳои яксола нархи охиронша илтимос арзон намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат нархи мошин 40000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 251000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯшимои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2004 объем мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст состояниш беҳад хубай 4 баллони пачка хадаҳои мотор нав ҳуҷҷати таъмировкаш 10 рӯзи дигар монда. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Фархор нархи мошин 8500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 53000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барорӣ 6995 объем мотори 1.8 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст гази евро 4 мотор вагон яксола ҳуҷҷат срочно. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар нархи мошин 34000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 213000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6993 объем мотори 1.8 сӯзиш вориш бензин коробка передачаш автомат растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 55000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 345000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли барори 6994 объеми мотори 1.8 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш автомат растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 44000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 276000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6996 объеми мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 94000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли барори 6999 объеми мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин камбудӣ надорад задагӣ пусидагӣ надорад. мотор нав хадаҳои 100% документ дорад фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 264000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.
17 ماشین فروشی وز 2110 мебошад ки соли бароришаш 2003 объеми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 14000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 88000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 18 мошини фурӯшимои Daewoo Matiz мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагӣ. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст камбудиаш нест, 5 сол шуд гирифта ҳай мекунам, фавран пул лозим набошад намефурӯхтам. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 20000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 125000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.